хадамоти амнияти Узбекистон 2 нафарро бо гумони ҷалби одамон ба гурӯҳи мусаллаҳи хориҷӣ боздошт кард. Шабакаи телевизионии давлатӣ бегоҳи 18 январ гузориш дод ки ин 2 нафар бо гурӯҳи Алтавҳид ва Алҷоҳид аз тариқи фейсбук робита доштанд. Дар гузориш гуфта шуд ки боздоштшудаҳо аз гурӯҳи мусаллаҳ кӯмаки молӣ дарёфт мекарданд. Мақомоти амниятӣ исми ин 2 нафарро ошкор накарданд, аммо телевизиони давлатӣ гуфт онҳо узбактаборони маҳаллаҳои Олмазов ва Юнусободи Тошканд буданд. Мақомот ин 2 нафарро инчунин ба ҳамкорӣ бо тундгароён ва пахши маводи таҳдидомез барои ҷомеа муттаҳам карданд. Матбуоти Узбекистон навиштанд ходимони милитсия ҳамчунин мавриди таҳти таъсири гумонбарон қарор гирифтани 23 нафарро таҳқиқ мекунанд. Гуфта мешавад ҳудуди 1,5 нафар аз Узбекистон ба Ироқу Сурия рафта ба гурӯҳи тундрави давлати исломӣ ҳамроҳ шуданд. Якчанд узбекистонӣ дар амалҳои густурдаи террористии соли 2017 даст доштанд. Сайфулло Соипови узбектабор гумонбари аслии ҳамлаи рӯзи 31 октябри соли гузашта дар Нью-Йорк ба шумор меояд ки 8 кушта бар ҷой гузошт. моҳи апрели соли 2017 узбектабори дигар Аҳмад Оқилов бо мошини боркаш тӯдаи мардумро дар Стокҳолм, пойтахти Шветсия пахш кард ва 4 нафарро ба ҳалокат расонд.